Якхонагаи фурӯшӣ бо техпаспорт дар шашум ошонаи бинои новостройка. Хона 40 метри квадратӣ мебошад, бо таъмир аст ва ҳоҷатхонаву ҳамомаш алоҳида. Дӯстони азиз, варианти беҳтарин барои шумо. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. хона дар маркази шаҳри Ҳисор ҷойгир мебошад. аз ин тараф роҳи баромад ба сӯи шаҳри Душанбе, инҷо бинои Себистон, таргови центри Ҳисормол ва аз ин тараф вокзал. аз ин тараф роҳ ба сӯи поликлиника. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. бино аз тарафи двор, дӯстони азиз, мана ҳамин подъезд мебошад. ҳоҷатхона, ҳамом, ошхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ. чихеле ки дар аввали навор гуфтем, як хонага бо масоҳати умумии 40 метри квадратӣ дар шашум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 11 ошона иборат мебошад. хона техпаспорт дорад, ҳуҷҷатҳояш 100% нав баъд аз таъмир аст. ягон кас баъд аз таъмир зиндаги кардагӣ нест дар ин хона, дӯстони азиз. нархаш 360 000 сомонӣ. албатта муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, агар шумоям хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон.